салом алейкум бародари азиз, салом ба кулли подписчикони канал. Соз ҳастед, хуб ҳастед, саломат ҳастед. бародари азиз, ҳамат хоҳиш мекунам пешанавор сарканал лайка бизанед, мақсад дастгирӣ фаромӯш накунед. имрӯза навори мода беҳтарин мошинора ҳал намуда бародари азиз, мақсад суратамро кардан наворам. хахтон тохира тамошо кунед мебинед. як мисол даволе газ дорем ки солиш 98 мисол моторягаш газ бензин кузов сидан ҳуҷҷат надора 11000 мега бародари азиз. ай шаҳри Ёвон, ноҳия Ёвон, дата номеро шумондагиён, номерои Тоҷикистон ҳам ҳастанд, номерои Москва. занг мезанем, маълумоти бештар ай хиди якам мегирем. ай ҳамат хоҳиш мекунам бародари азиз, бозам дастгирам фаромӯш накунед. боян ҳамун дигар тангаи фурӯшӣ дорем ки соли 2004 газ бензин мотор 1.6 ҳуҷҷат надороишам, нақша 27500 мега. мақсад бо савдо мешавад бародари азиз. ду номерай номери Тоҷикистон Москва занг мезанем, маълумоти бештар хеле якам мегирем. ишам ай ноҳияи Ёвонай. Кил Спортеж бародари азиз, солиш 96 сол, дизел мотор, ду нархиш 15000 сомон, номери Тоҷикистон бародари азиз, ай ноҳияи Ёвон. занг мезанем, маълумоти бештар хеле якам мегирем. боқи самбаланд обод бошед, тамошои хубро таманно дорем. 2008 гуфтиё? Мерседес. Сага бародари азиз, соли 2007 сол. Объем 1.8 сӯзиш бензини холӣ. ҳуҷҷат дора бародари азиз, соли дарогаша навор мегирем, хоҳиш мекунем дастгирам фаромӯш накунед. балон 4 тона дискоз заводской, давай Москва мега. Paket salon salon kojnist yani narxi bize patronuna barодари азиз. Ana bu akıllı senior leftola efendim şurada paket multirov коробкаша автомат пробегиш пробег тира çıkıyor işte короче şoveta lokirandalar Anda, böyle pardon. Yani Rusya olmadan yok, ben molka tarzım. Çıkı? Ma yakın çünkü molka tarzım. Ne var konuşmalarınız? Raskol çıkılak var. Raskol kaptını litre. Kaptını litre. Motor raskol olur mu? Ay Rusya olmadı o ya molka yakın. Mesela yakın çınarı falan. Kadar zaman kullanışlı burayı falan yaparsan okumuşum. Narx şaşaft yakın. Ya sadda. Sadda. Bu arzu olmuş Ali Şişi. Alıştım. Nome şova, nomere telefon. Nasıl siyupan çorta çor tandır ya. Nasıl siyupan canım? Çorta çor. Tandır ya. Tandır ya. Zaman ve zaman arada. Almış beşler khilaf kana girem. Shuncha. Shchaya u kamsada dayna. Ishqalam. Xo'sh beklar dastga farosha. Infinity barda aziz, solish 2005 сол, объем 7.6 бензини холӣ. ҳуҷҷат 1 соат дора, тайиновкаш Tomoe Fevrolet. O'z darani berish навор мегирем. Xo'sh beklar dastga farosha kunем, va 4 тона дискоз заводской. Чордараки пакет, синҷаиш, магнесияни лифтдора. Лифтдора кор мекунад. Мултирул коробкаш автомат, монитор дорад. Ёку калча пробег шабинед. Оя пробег шабин. Ё гиронуш ки тақ парча.
заводи чӣ кино? салонш кож нест, зейнош сепатгароне бардааст. Овозош спортивн. Зади камераш кор мекуна? Ина спорта барда. Куяк Оли аз кум бяка. Хафо бер камераксияс. гӯштере барда. Тамом кушиш. Пробег 656,000 гаштаги барда. Багаж удеш дестайку. Багаж Зайно ахир сепатгароне барда азиз. Хайфтен салонш кожни. Коробкаш автомат, накуса биде. Ина мотош барда азиз, 7 объем дора. 6 силиндра. Аз худаш хела ка? 12-13 мотор аст. 14-15 мотор аст хона дора? Нақша чанд гуфтӣ? 100 алиш мешава? Агар мушикат пешниҳод кунам алиш мекунем? Шанси алишро дора барда азиз. Номера телефон акам? 559 00 60 95. Варианти алишам дар занг мезанам, маълумот бештар ахиракам мегирем азиз. салом алайкум бародари азиз, пешайнавор сар кардан як компания хубо ба шумо тавсия метам ки бародари тоҷик ки мо компания ба парвоз дора, билеташ ба тамоми самтҳо ҳаста бо нархи арзон дастрас. Бародари азиз, хоҳ Тоҷикистон ба Русия, хоҳ аз Русия ба Тоҷикистон ба тамоми давлатҳо ҳастай. Барои маълумоти бештар айхираш гирифтан, барои билет дастрас кардан, номераша мондагиам медонем айхир якам маълумоти бештара мегирем. боқӣ сарбаланду обод бошед, тамошои хубро таманно доред. Mitsubishi Lancer барда азиз, соли 2008 сол, объем актив, фурӯшвориш бензини холӣ, ҳуҷҷати то моҳи ёнгуш чигу. Балонош чотка барда азиз, 4 та балон нав зимни кард. Бинаш зимни 4 та балон нав дискош пластор заводской. Ой, дару бешан авал мегирам, бас. Я ҷавӣ намашава ака? Багаж аз ҷавӣ намашава? Багаж барда азиз. Скочота масо барош нав зимня барда азиз. Чорда. Чиқа падём мекунад пакет. Зейнош сепатгароне барда азиз. Чорда пакет. Мултиру коробкаш автомат. 131,000 пробегаш ekan. Yukladaman. Joy. Hemen toş vardı aziz. Benzini xoli kutem. Rasxol chiqala aka? Transport shash. Motor rasxol adona? Naqsha chand fut akajon? Naqsha 110,000. Shans alish dora agar mushkati. Alish besha agar mushkati. Baqte. Khay, nawisha. Nomer telefon aka? 915 96 19 00. Tam bezanım malumat beşer xilaflar mevzusu.
BMW ترکه وارد عزیز سالش 2008 سال و بیام سوشوریش بنزین خالی وجود داره ها؟ یا سالا وجود داره وارد عزیز باز داره بهش هنوار بگیره خواهش میکنیم مسکر فراموش نکنیم سکور دازگاهی اینا ای جوی بشه ها تا شواره باگاجش وارد عزیز چور داره یک پاکت سالانش کجنه سنی آخری سپت گلونی لیو کیلو را وارد عزیز خیلی چور داره که سنی و شامانی و لیفت موتیرول کارابکاش автомат ستار ستوپ وارد عزیز پرابکش خیلی یا تاش وارد عزیز تاش گرفتیم رسخو بنزین رسخو دیرم میدونی 8 لیتر رسخو داره وارد عزیز نه اصلا چند گفت نرخش علیش بشه اون 80,000 میگم وارد عزیز علیش نداره در نمره 15 86 38 نه صدن 92 20 92 زنگ بزنیم معلومات بیشتر اخیر یک کم بگیریم خواهش میکنیم الان که خاطری زحمتمون دریغ نداره مختصر پران نوبه باشه تماشای خوب رو